фармони президенти ҷумҳурияи тоҷикистон дар бораи аз вазифаи прокурори генералии ҷумҳурияи тоҷикистон озод намудани раҳмон. мутобиқи моддаи 69 конститутсияи ҷумҳурияи тоҷикистон фармон медиҳам раҳмон Юсуф Аҳмадзод бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи прокурори генералии ҷумҳурияи тоҷикистон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурияи тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 4 феврали соли 2025. фармони президенти ҷумҳурияи тоҷикистон дар бораи аз вазифаи муовини прокурори генералӣ сарпрокурори ҳарбии ҷумҳурияи тоҷикистон озод намудани Воҳидзода. мутобиқи моддаи 69 конститутсияи ҷумҳурияи тоҷикистон фармон медиҳам Воҳидзода Ҳабибулло Сайдулло бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини прокурори генералӣ сарпрокурори ҳарбии ҷумҳурияи тоҷикистон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурияи тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 4 феврали соли 2025. фармони президенти ҷумҳурияи тоҷикистон дар бораи прокурори генералии ҷумҳурияи тоҷикистон таъин намудани Воҳидзода. мутобиқи моддаи 69 конститутсияи ҷумҳурияи тоҷикистон фармон медиҳам Воҳидзода Ҳабибулло Сайдулло прокурори генералии ҷумҳурияи тоҷикистон таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурияи тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 4 феврали соли 2025. фармони президенти ҷумҳурияи тоҷикистон дар бораи муовини прокурори генералӣ сарпрокурори ҳарбии ҷумҳурияи тоҷикистон таъин намудани Ҳаётзода. мутобиқи моддаи 69 конститутсияи ҷумҳурияи тоҷикистон фармон медиҳам Ҳаётзода Фирдавс Ҷурахон муовини прокурори генералӣ сарпрокурори ҳарбии ҷумҳурияи тоҷикистон таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурияи тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 4 феврали соли 2025. фармони президенти ҷумҳурияи тоҷикистон дар бораи муовини прокурори генералии ҷумҳурияи тоҷикистон таъин намудани Қосимзода. мутобиқи моддаи 69 конститутсияи ҷумҳурияи тоҷикистон фармон медиҳам Қосимзода Хайриддин Шарифҷон муовини прокурори генералии ҷумҳурияи тоҷикистон таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурияи тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 4 феврали соли 2025. фармони президенти ҷумҳурияи тоҷикистон дар бораи котиби шӯрои амнияти ҷумҳурияи тоҷикистон таъин намудани Раҳмон. мутобиқи моддаи 69 конститутсияи ҷумҳурияи тоҷикистон фармон медиҳам раҳмон Юсуф Аҳмадзод котиби шӯрои амнияти ҷумҳурияи тоҷикистон таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурияи тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 4 феврали соли 2025. амри президенти ҷумҳурияи тоҷикистон Оқилзода Нурулло бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи мушовири калони бахши ёрдамчии президенти ҷумҳурияи тоҷикистон оид ба масъалаҳои рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа озод карда шавад. Президенти ҷумҳурияи тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 4 феврали соли 2025.